салом ба кулли мухлисони барномаҳои телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиест ки аз беҳтарин хабарҳои олами варзиш шуморо огоҳ мекунад. пас чӣ истодаем? Рафтем. собиқ футболбози дастаи Бавария Лотар Маттеус дар мавриди бозиҳои дастаҳои Барселонаву Бавария дар даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳо ҳарф зад ва гуфт ки Месси бо беҳтарин футболбози дунё бозӣ хоҳад кард. Маттеус аниқ Роналдуро дар назар надорад. Ӯ дар Бавария нест ку, пас киро дар назар дорад? Ин ба ҳама маълум аст ки имсол соли Левандовски аст. хулас Маттеус гуфтааст ки Месси бо ҳамдастаҳош қарор аст бо беҳтарин футболбози дунё Роберт Левандовски рӯбарӯ шаванд. Роберт на танҳо ҳамлагари рақами 1, балки беҳтарин футболбоз аст. Барселонаи феълӣ мисли Барсаи қаблӣ нест. албатта онҳо Месси доранд ва ин хориқулода аст. аммо ӯ ба танҳоӣ чизе аз дасташ намеояд. Бавария дастаи бузург аст, гуфтааст Лотар Маттеус. Маттеус рост мегӯяд. ҳар кас ба танҳоӣ аз дасташ чизе намеояд. аммо ҳастанд нафароне ки ба танҳоӣ зидди як даста мубориза мебаранд. Даниэл Кормие, собиқ чемпиони UFC, дар ду вазн дар як суҳбати хоса бо рӯзноманигорон гуфт ки Дастин Геҷи аз ҳама рақиби хатарнок барои Ҳабиб ба ҳисоб меравад. шумо медонед ки Кормие яке аз дӯстони наздики Ҳабиб ба ҳисоб меравад. ӯ ҳамчунин қайд кардааст ки Дастин Геҷиро ман ба кадом хотир мегӯям ки барои Ҳабиб хатарзо аст. якум, ӯ худро дар гӯштин хуб муҳофизат карда метавонад. ӯ гӯштингири сатҳи олӣ аст. ман медонам ки ӯ дар вақти муҳориба ин чизро кам истифода мебарад, вале агар ба гӯштин дарояд хуб аст. дар бокс ва зарба бо пой низ дар сатҳи олӣ қарор дорад. аз ин рӯ дар ҳама ҳолат қодир аст ки бо Ҳабиб мубориза барад. барои Ҳабиб ин мушкилтарин рақобат ба ҳисоб меравад. бар замми ҳамаи ин ман медонам ки Ҳабиб яке аз беҳтарин варзишгарон дар сабки ММА аст. номзадҳо бар зидди Ҳабиб зиёданд, вале ҳеҷ кас мисли Ҳабиб баъзе рақобатҳояшро он тарзе намегузорад ки гӯё дар сайру гашт бошад, гуфтааст Даниэл Кормие. аз назарҳову гапу овозаҳо бармеояд ки Ҳабибро рақобати мушкил интизор аст. Тони Кросс гуфт ки дар масири фаъолияташ беҳтарин мураббӣ кӣ буд. аҷибии кор дар он аст ки ӯ Зиданро нагуфт, дигар касро гуфт. акнун хуб аҳамият диҳед ки Кросс дар ин маврид чӣ гуфтааст. ман дар кулли фаъолияти кориам бо мураббиёни беҳтарин кор кардаам. замони ба Гвардиола кор карданам замони пешрафтҳои ман буд. солҳои бозидан кор кардан фаромӯшношуданист, чун муваффақиятҳои беназири ман маҳз дар замони сармураббигии ӯ мегузарад. агар бигӯям ки кадом сармураббӣ беҳтарин буд, ман исми Юб Хайнкесро мегирам. ӯ ҳам дар Байер ба ман таваҷҷӯҳи зиёд дошт, ҳам дар Бавария. ӯ бо ман замоне мешуд ки алоҳида кор мекард. бо кӯмаки ӯ ҳамон вақт ман футболбози олидараҷа гардидам. ҷавоб додааст Тони Кросс. ҳоли ҳамин Зидан малол мешавад. нағз нашуд. Криштиану Роналду футболбози беҳтарини сол бо фарзияи мухлисони дастаи Ювентус эълон гардид. ҷоиза чунин унвон дорад: ЕФутбол PES 2021. инро сомонаи расмии дастаи Ювентус расонаӣ кард. ин мавсим дурудароз идома ёфт. роҳ барои чемпионӣ 11 моҳро дар бар гирифт. лағви ғайриинтизори футбол ба мавқеи дуюм фаромадан, миёни ҳама ин элементҳои тағйирёфта фақат як элемент тағйир наёфт. ин ҳам бошад голҳои зебои Криштиану Роналду. ба ҳеҷ футболбози дастаи Ювентус дар масири 10 солаи ахир имкон даст намедод ки дар як мавсим 30 гол бизанад. Криро инро тавонист ва аксарияти голҳои муҳимияти хос ва барои натиҷаи бозӣ таъсиргузор буданд. баъзе голҳои ӯ барҷастаанд ки ҳеҷ кас ба он қодир нест. масалан шумо ёд доред он парвози баланди Роналдуро ки бо сар тӯбро вориди дарвозаи Ҷеноа карда буд. Роналдуро мухлисон беҳтарин муаллифи голи мавсим, лидери даста ва дорои сифати чемпионӣ дошта интихоб карданд. мо туро табрик мегӯем, чемпион, навиштааст сомонаи расмии дастаи Ювентус. хар дигар Роналдуро чӣ бигӯем? Пауло Дибаларо ба Реал меоранд. шумо бовар доред ки бианконерҳо иҷозаи рафтани Паулоро бидиҳанд? ин хабар дар ҳоле расонаӣ шуд ки пойгоҳи иттилоотӣ Sport Mediaset дар такя бо инсайдере аз дохили дастаи Ювентус сиёсати трансферии дастаи турниро фош кард. гуфта мешавад ки дастаи Реал барои ба даст овардани Дибала аллакай ба дастаи Ювентус дар робита буданд. мадридиҳо хостори бартер бо Иско ё Тони Кросс ҳастанд. ҷониби мадридиҳо нархи ҳам Кросс ва ҳам Искоро аз
100 миллион евро болотар арзёбӣ мекунанд ва ба ҳамин хотир мехоҳанд ба ивази яке аз ин бозингарон Дибаларо ба дастаи худашон биёранд. аҷибии кор дар ин аст ки туриниён намехоҳанд аз Дибала халос шаванд. ёву гир ба қавли худамон. қазияи гузариши Ҷейдон Санчо аз Боруссия Дортмунд ба Манчестер Юнайтед силсилафилми Санта Барбараро мемонад ки охираш номаълум аст. ниҳоятан директори варзишии дастаи Боруссия хулосаи аниқи худро баровард. Санчо ин мавсим дар дастаи мо бозӣ мекунад. ин хулосаи ниҳоӣ аст. фикр мекунам ки ин ҳама суолҳоро яксу мегузорад. мо аллакай шаҳрномаро бо ин бозингар то соли 2023 тамдид кардем. мешавад ки дар ин бора дигар гап назанем? чунин суол додааст Михаил Цорк ба журналистон. коре ки намешавад чаро ин қадар атрофаш гап мезанем? нагузарад ба ҳамин тамом. то барномаи дигар хайр.